Ассалому алейкум дӯстони азиз, подписчикои канали Таҷикстрой. Ин ҳамҷа дар хари омадем магазин. Папати гуфтем барои бачакора сиёнка кардем ку нарх навора. Ин дарое ки шумо мебинед МДФ-ай ай 1050 сомон сар мешавад. Масад ина 1100 сом, 1050 сом халида предел. То 1300, 1200, 1400. Ҳама ҳами даро 1100 сомон, 1150 сомон. Ин дарои хайтеги арзонак 750 сомон. Ё як солда лаву даҳанаш дари кашол меша. На 1250 сомон. Ёра ҳами ҳамаша предели 1200, 1100, 1150 ним халида. Камтараги шаиш 100 сом, 50 сом фарқ мекунад. Ина бачако. Барои худо. Меҳнато барои подписчикомона. Ин агар қош харидани боше, қош отдельни 270 сомон отдельни қош меа заказ мекунед, подсвети дарад мезанан метия. Ина дарои фақат меадни. Ин ҳами даро ҳамаш 4500, дарои Россия, дарои биққагия. Любой намудаш бихоҳи ҳастай. Ина бозори кушониён. 4500 рашод бигиред, 4000, 5000. Мақсад ки ҳастай дари 10000, 1500. У даро қадаре нестан. Дари чизи хуб бигирам биги, чизи хуб ҳама вақт қиматтар мешавад.